давоми сафари панҷум. алқисса ҳотам бо ҳинду видо карда ба ҷониби кӯҳи нидо равона шуд. баъд аз чанд рӯз ба канораи шаҳре расида дид ки мардумони он шаҳр шӯру ғавғое барпо карда истодаанд. дарҳол пурсид: эй ёрон, боиси ин ҳама шӯру ғавғо дар чист? онҳо гуфтанд: эй ҷавон, духтари подшоҳ мурдааст. мехоҳанд ки шавҳари ӯро бо мурда дафн кунанд. ӯ қабул намекунад. ин ҳама шӯру ғавғо барои ҳамин аст. ҳотам наздики калони онҳо рафта пурсид: ин чӣ расмест ки зиндаро бо ҳамроҳии мурда дафн мекунед? бояд ки ин бечораро раҳоӣ намоед. он сардор гуфт: эй ҷавон, мисли ту мусофире дар ин шаҳр омада ба духтари раис ошиқ шуда буд. дар байни мо расм аст ки чун муҳаббати ёрон аз ҳад гузашт, ки аз барои якдигар ҷон бидиҳанд, он замон аҳду паймон мекунем ва мепурсем ки яке аз шумоён пештар мурад, он дигар мувофиқат мекунад ё на. ҳар гоҳ ин шартро қабул нанамояд, ақд карда духтарро ба ӯ намесупорем. лекин ин ҷавон аҳд карда буд. акнун нуқси аҳду вафо мекунад. ночор ӯро бо ҳамроҳии мурда дафн мекунем. ҳотам гуфт: эй ҷавон, худкардаро дармон нест. чаро дар қавли худ собитқадам намебошӣ? рӯзе аз рӯзҳо шарбати аҷалро хоҳӣ чашид. он мард гуфт: эй ҷавон, расми мулки мо дигар аст. ҳотам гуфт: ҳар шаҳреро расме дигар аст. агар сари худро ба сангҳо зани, инҳо қабул нахоҳанд кард. алҳол гуфтаи инҳоро қабул карда дар гур бирав ва ман туро дар шаб берун хоҳам кард. он мард гуфт: эй ҷавони ҳамроз, то ба вақти баровардани ту ҷон аз бадани ман берун хоҳад шуд. ҳотам рӯй ба ҷониби он мардумон карда гуфт: ин мард мегӯяд ки чаро гуфтаи инҳоро қабул насозам, аммо инҳо гурро бисёр танг месозанд. дар мулки моён расмест ки қабрро ба монанди ҳуҷрае мекунанд ва дигар дар пеши зинда ду-се рӯза хӯрданӣ мегузоранд. агар ба расми вилояти ман гур созанд, гуфтаи онҳоро қабул хоҳам кард. калонони он қавм гуфтанд: ин муқаддимаро ба подшоҳ бояд расонид. ҳамаи онҳо рафта ба подшоҳ ҳолро нақл карданд. ҳоким пурсид: дар мулки шумоён қабрро чӣ тариқа месозанд? ҳотам гуфт: баробари хонаи калон месозанд. шоҳ гуфт: ҳар чӣ ин ҷавон гӯяд, ҳамон кунед. дарҳол ҳотам фармуд, гурро ба монанди хона канданд. ҳар дуи эшонро дар гур андохта, таом дар пеши он ҷавон гузоштанд ва даҳони он қабрро мустаҳкам бастанд. ба ҷониби шаҳр бозгаштанд. ҳотам мунтазири шаб буд. алқисса рӯз гузашта, шаб бар сари чанг даромада буд. ҳотам аз ҷои худ бархосту ба ҷониби гури он мард равона шуд ва бар сари гур расида дид ки ҷамоае дар он ҷо нишаста. аз яке онҳо пурсид: дар ин ҷо ин мардумон чӣ мекунанд? он шахс гуфт: расми мардумони мо ин ки мурдаро дар гур ниҳанд, занони худҳоро нодида 3 шабу 3 рӯз бар сари қабри мурда бедорӣ мекашанд. ҳотам илоҷе наёфта ба ҷои худ бозгашт. он мард дар даруни қабр ҳотамро даштномҳо мекард ва мегуфт: он ҷавони мусофир ба чандин дурӯғ маро дар ин қабр андохт ва худ ба дар рафт. мани нодон ба гуфтаи ӯ амал карда ба ин бало мубтало шудам. ин гуфта аз ҳаёти худ умед канд ва сари худро печида дар кунҷи он гур ба хоб муқайд шуд. алқисса баъд аз 3 шабу 3 рӯз
ҳотам омада фарёд кард: эй ҷавон, барои ту омадаам. Он мард ҳеҷ ҷавоб надод. бори дуюм овоз кард: ҳеҷ ҷавоб нашуд. бори сеюм бо овози баланд садо карда гуфт: эй ҷавон, зиндаӣ ё мурда? агар зинда бошӣ ҷавоб деҳ, ваилло то ба қиёми қиёмат дар ин гур хоҳӣ монд. ман баъд аз ин ҳеҷ хабар нахоҳам гирифт. акнун аз сари худ соқит кардам, ту медонӣ. дар ин сухан буд ки он мард ба ҳуш омада шунид ки касе овоз мекунад. аз ҷои худ бархоста гуфт: эй ҷавон, ту он мусофире ки бо ман аҳду паймон карда будӣ? ҳотам гуфт: бале. дарҳол хоку кулохро кашида, дари он қабрро кушод ва он ҷавонро аз гур берун кард ва даҳони он қабрро мисли аввала мустаҳкам намуд. баъд аз он гуфт: эй ҷавон, ба ҳар тарафе ки дилат мехоҳад бирав, то ин ки мардумони ин мулк аз ту воқиф нашаванд. ҷавон гуфт: эй бародар, ба ҷон миннат гузоштӣ ки маро зинда гардондӣ, валекин харҷи роҳ надорам ки аз ҳадди ин шаҳр бароям. дарҳол ҳотам пораи зари сурх аз ҷайби худ бароварда ба он мард дод ва он ҷавон бо ҳотам видо карда шабошаб ба дар рафт. ҳотам омада дар ҷои худ хобид. чун рӯз шуд, аз мардумони он диёр рухсат гирифта ба роҳ даромад. мардумон ҳангоми видо гуфтанд: эй ҳотам, чун пештар рафтӣ, ду роҳ хоҳад баромад. бояд ки ба роҳи дасти рост биравӣ ки ба зудӣ ба ободӣ хоҳӣ расид. алқисса ҳотам манзилу мароҳил тай карда, баъд аз 10 рӯз ба дуроҳае расид. роҳи дасти ростро фаромӯш карда, ба роҳи дасти чап бирафт. муддати 4 шабонарӯз роҳ гашта, ба ҷое расида дид ки ҷонварон ва дарандагону хазандагон аз пеш гурехта меоянд. ҳотам худро дар канораи роҳ кашида дид ки шеру палангу филу хирс аз тарс тарки макони худҳо мекарданд. ҳотам худро дар болои дарахте гирифта нигоҳ кард ки ҷонвари хурде ба сурати ҳайбатангез дум бар сари худ карда, ҳар чашм чун чароғи афрӯхта ҷамеи ҷонваронро пеш карда меомад. ҳотам низ тарсида гуфт ки аҷаб балои пурзуре будааст ки ҳамаи ҷонварон аз салобати ӯ дар гурез шудаанд. пас теғ аз наём баркашида нишаста буд ки назари он ҷонвар ба ҷониби ҳотам афтод ва дарҳол ба ҳотам хез карда аз болои дарахт бар замин барфиканд. бори дуввум хост ки ҳотамро гирифта даронад. ҳотам бо ханҷари заҳролуд ба даҳони он чунон зад ки ҳарду чакаки ӯ қалам шуда бар замин ғалтид. боз дар ғазаб шуда ба ҷониби ҳотам хез кард. ҳотам низ тездастӣ карда ханҷари дигар ба коми ӯ зад ки теғ ва дасти ҳотам дар шиками он даранда фурӯ рафт. ҳотам дасти худро гирифта буд ки рӯдаҳои он даранда бар замин фурӯ рехт. он замон думи худро бар замин зада баул карда буд ки тамомии дашту биёбонро оташ фурӯ гирифт ва дарахтҳои хушк ҳама даргирифтанд ва либосҳои ҳотамро низ оташ афтод. дар замон ҳотам худро дар ҷӯи об андохт. баъд аз дере аз об берун шуда, дар пеши он ҷонвар омада бинишаст ва 4 дандони онро канда дид ки ҳар кадом ба монанди ханҷари обдоре ва 2 гӯшро бо думи вай бурида гирифт. дар тиркаши худ андохта раҳсипор шуд. баъд аз чанд вақт ба ҷое расида дид ки қалъаи азиме сар ба фалак кашида, аз дарвозаи он қалъа дохил шуд. ҷамеи ҳавлиёи он қалъаро дид ки ҳама анвои таоми пухтаву хом мавҷуд ва муҳайёст.
аммо аз ҷинси одамӣ ҳеҷ аҳаде нест ва дар гирди он шаҳр хандақи амиқе кандаанд. подшоҳу вазир ва соири раъоё дар тӯбхонаи қалъа банд шуда мондаанд. ногоҳ вазир сар бароварда дид ки як ҷавони мусофире дар шаҳр даромад. ба шоҳ хабар дод. шоҳ фармуд: эй мулозимон, он мусофирро овоз кунед ба ин ҷониб ояд, ки беҳуда нобуд хоҳад шуд. яке аз мулозимон бо овози баланд гуфт: эй ҷавон, ба ин ҷониб биё. дарҳол ҳотам дид ки шахсе аз дарича сар бароварда овоз мекунад. омада дар зери дарича истода шуд. подшоҳ аз дарича сар бароварда пурсид: эй ҷавон, номи ту чист? чӣ гуна зинда дар ин ҷо расидӣ? ҳотам гуфт: эй шоҳ, номи ман ҳотам бини тай аз мулки яманам. аз ҳуснобод омада ба ҷониби кӯҳи нидо меравам. шоҳ гуфт: эй ҳотам, роҳи кӯҳи нидоро ғалат кардаӣ. аҷал туро ба ин ҷо овардааст. ҳамин замон рахти сафар аз ин ҷаҳони пурхатар хоҳӣ баст. ҳотам гуфт: эй шоҳ, ҳар чӣ пеш ояд, онро хоҳам дид. эй шоҳ, акнун ҳақиқати аҳволи худро маълум соз, ки чаро дар ин қалъа маҳбус мондаӣ. шоҳ гуфт: эй ҷавон, бидон ва огоҳ бош, ки волии ин шаҳр манам ва дар ин мамлакат балои азиме пайдо шуда ҳеҷ кас ӯро илоҷ натавонист кард. ҳамаи фуқаро ва фузало аз ман рӯйгардон шуданд ва ба ҳар тараф парешон шуда рафтанд ва ман аз рӯи номус бо вазирону фарзандон дар ин тӯбхонаи қалъа банд шуда мондаем. не фикри ба ҷои дигар рафтан ва не тоқати ӯро куштан аст. муддати бисёрест ки дар ин ҷо истодаем ва касони бисёреро аз ин шаҳр ночиз кардааст. ҳотам гуфт: эй шоҳ, он бало ба чӣ қисм аст ва таркиби ӯро баён намо. шоҳ гуфт: таркиби ӯ ба монанди шер аст, ки аз кӯҳи қоф омада рӯзе як бор сайди одамиён мекунад ва ба ҷониби ин тӯбхона хез мезанад. ба як хез ба кунгураи ин тӯбхона мерасад. азбаски ҷои истодан нест, баргашта ба замин меафтад ва ҳар рӯз кори ӯ ҳамин аст. ҳотам гуфт: эй шоҳ, муборакатон бод. бидон ва огоҳ бош, ки он балоро нопадид гардонидам. пас ҳотам ҳамаи саргузашти худро як як дар пеши шоҳ баён намуд. дарҳол подшоҳу вазир аз тӯбхонаи қалъа фуруд омада ҳотамро дар канор кашиданд ва аз дасти ӯ гирифта бар болои қалъа бароварда ба макони шоҳӣ бинишониданд. баъд аз он шоҳ пурсид: эй ҷавон, он балоро ба чӣ тариқа куштӣ? ҳотам гуфт: эй шоҳ, бидон ва огоҳ бош, нишони ӯро овардам. ин гуфта аз тиркаши худ 4 дандон, дум ва гӯши ӯро бароварда дар назди шоҳ гузошт. дарҳол шоҳу вазир дар зери қадами ҳотам афтоданд ва гуфтанд: эй ҷавон, боракалло бар ҳимату ғайрати ту, ки инчунин балои азимро кушта аз уҳдаи ҷанги ӯ баромадӣ. шоҳ хотирҷамъ шуда ба атрофу ҷавониб номаҳо фиристод, ки он балои азим ба дасти ҳотам ном шахсе кушта шудааст. бояд ки ҳамаи фуқаро омада дар ин шаҳр сукунат варзанд. баъд аз чанд рӯз ҳотам аз шоҳ рухсат хоста гуфт: эй шоҳ, як одам бидеҳ, ки маро ба кӯҳи нидо роҳбарӣ намояд. шоҳ гуфт: эй ҳотам, акнун ин шаҳрро аз худ дониста сукунат ихтиёр намо. духтаре дорам дар паси пардаи исмат, ӯро ба ту бидиҳам. ҳотам гуфт: эй шоҳ, ман то кори одамонро ба анҷом нарасонам, ишрат нахоҳам кард. шоҳ гуфт: эй ҳотам, магар бо касе аҳд кардаӣ?
ҳотам ҳамаи саргузашти худ ва аҳволи шаҳзода Мунирро дар назди шоҳ баён намуд. шоҳ ба ин ҳама корҳои ҳотам таҳсину офарин карда, мулозимеро фармуд, ки ин ҷавонро ба кӯҳи Нидо расонида хати расидашро биёр. мулозим гуфт: фармонбардорам. шоҳ пораи зари сурх ва ҷавоҳири қиматбаҳо оварда дар назди ҳотам гузошт. ҳотам аз он зарҳо мувофиқи харҷи роҳ гирифта бо ҳамроҳии он мулозим равона шуд. баъд аз чанд рӯз бар сари дуроҳае расиданд. он мулозим гуфт: эй ҷавон, роҳи дасти рост ба кӯҳи Нидо мерасонад. бояд ки аз ин роҳ берун нашавӣ. ҳотам бар сари он дуроҳа нишаста чанд калима арзи аҳвол навишт ва ба дасти он мулозим дода ба ҷониби шоҳ фиристод ва худ ба тарафи кӯҳи Нидо равона шуд. баъд аз чанд рӯз ба ҷое расида дид, ки шаҳри азиме, қалъаи он сар ба фалак кашида. аз дарвозаи шаҳр даромада хост, ки дар корвонсаро рафта фуруд ояд. дарвозабонон расида ва дасти ҳотамро гирифта ба хизмати шоҳи он шаҳр равона шуданд. баъд аз соате аз дари боргоҳ даромада ба шоҳ салом кард. шоҳ ҷавоби салом дода аз ҷои худ бархост ва дасти ҳотам гирифта ба ҷои худ нишонид ва гуфт: эй ҷавони мусофир, аз замони мулки Искандар то ба ин дам ҳеҷ мусофире дар ин шаҳр наёмадааст. боиси омадани ту дар ин ҷо чӣ бошад? ҳотам саргузашти худ, шаҳзода ва саволи маликаро дар назди шоҳ баён намуда гуфт: эй шоҳ, каминаро аз асрори кӯҳи Нидо огоҳ гардонед. шоҳ гуфт: эй ҷавон, алҳол хабар аз кӯҳи Нидо нашояд гуфт. бояд ки чанд рӯз дар ин ҷо бошӣ. аз ҳақиқати кӯҳ ва нидои ӯ вофиқ шавӣ. ҳотам гуфт: некӯ бошад. муддати чанд рӯз дар он ҷо истода бо мардумон улфату ошноӣ менамуд. рӯзе аз мардумони он шаҳр қариб 200 кас дар як ҷо нишаста буданд. ҳотам гуфт: эй ёрон, кӯҳи Нидо кадом аст? онҳо гуфтанд: эй ҷавон, ҳамин қуллае ки рӯ ба рӯи туст, нидо аз он қуллаи кӯҳ мебарояд. дар ин гуфтугӯ буданд, ки ногоҳ овозе аз он кӯҳ баромад: ё ҳумро бини ҳорис биё. дар ҳол ҷавоне аз миёнаи он ҷамоа бархоста ба ҷониби он кӯҳ давид. қабилаи ӯ хабардор шуда расиданд. ҳарчанд ки манъ мекарданд, қабул намекард, давон давон мерафт. ҳотам гуфт: эй ёрон, ин ҷавонро чӣ шуд, ки бо касе сухан накарда девонавор меравад? онҳо гуфтанд: аз худи ӯ бояд пурсид. ҳотам расида ҳарчанд сухан кард, ҷавоб надода, чун бод бирафт ва ба зери он кӯҳ расида аз назарҳо ғоиб шуд. дар ҳол мардумон дар зери он кӯҳ ҷамъ шуда саҷдае карда сари худҳоро ба он кӯҳ зада бозгаштанд. чандин қисм таом пухта ба мардумон дода ба кори худҳо машғул шуданд. ҳотам гуфт: эй бародарон, маълум нест, ки он ҷавон ба куҷо рафта бошад. онҳо гуфтанд: эй ҷавон, он чӣ моён дидем, ту низ дидӣ, акнун чӣ мепурсӣ? ҳотам ин ҳолро дида гирён шуд. мардумон гуфтанд: эй ҷавон, расми ин мулкро дидӣ, ҳамин аст. агар мехоҳӣ, ки чанд рӯз дар ин ҷо бошӣ, бояд ки бо моён мувофиқат намоӣ ва аз барои он ҷавон гирьяву нола накунӣ, ва ило туро аз ин шаҳр ба дар хоҳем кард. боз гуфтанд: эй ҷавон, хабари кӯҳи Нидо ҳамин буд, ки дидӣ ва шунидӣ. ҳотам гуфт: ҳанӯз асрори ин кӯҳ ва ҳақиқати нидои ӯ маълуми ман нашудааст.
алқисса 6 рӯзи дигар дар он ҷо биистод. дар он ҳин ҷом бини сом ном шахсе ба ҳотам бародархон шуда ошноии тамом пайдо карда буд. шабу рӯз бо ҳотам мусоҳиб шуда авқотро ба хушӣ мегузарониданд. мардумони дигар ба гирди эшон ҷамъ шуда ба суханҳои ҳотам хандаҳо мекарданд. дар он замон ногоҳ аз тарафи он кӯҳ овозе баромад ки ё ҷом бини сом биё. дарҳол он ҷавон аз ҷои худ бархост ва ба тарафи он кӯҳ равона шуд. қабилаи ӯ омада атрофи ӯро гирифтанд. ҳарчанд ки манъ карданд, ҷом қабул намекард, чун бод мерафт. ҳотам донист ки ҷом низ рафта ба он кӯҳ шарбати аҷалро хоҳад чашид. афсӯси бисьёр хӯрда дар дил мегуфт: ошнои ҷонӣ пайдо карда будам, ҳамин замон аз ин ҷудо хоҳам шуд. ва бо ин ошно болои кӯҳ баромада дар ин сафар бо ӯ ҳамроҳӣ кардан лозим аст, то ки ҳақиқати нидои ин кӯҳ маро маълум шавад. ин гуфта аз ақиби ҷом равона шуд ва дар арзи роҳ расида дасти ҷомро бигирифт. ғалтону хезон болорӯяи он кӯҳ бо ҷом рафта аз назари мардумон ғоиб шуданд. мардумон 3 маротиб он кӯҳро саҷда карда ба тарафи шаҳр бозгаштанд ва аз барои ҳотам афсӯс мехӯрданд. рафтани ҳотамро шоҳ шунида гуфт: эй нодонон, то ба ин вақт ҳеҷ касе беталаби он кӯҳ нарафта буд. чаро он мусофирро гузоштед ки беталаб рафта аз ҷони ширин ҷудо шавад? мардумон гуфтанд: эй шоҳ, ҳарчанд манъ кардем, қабул накард. ва гуфт: ҷом ҷони ман аст, кай раво дорам ки дар ин роҳ танҳо равад. дарҳол шоҳ ҳамаи калонони он шаҳрро дар банд кашид. ноилоҷ ҳамаи он калонон ҷурмона ба шоҳ дода худҳоро аз банд халос гардониданд.